ассалому алейкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар ин навор барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошем оғоз мекунем. Шашум рақами рейтинги вазни миёна UFC Кайо Борральо боварӣ дорад ки сеюм рақами вазни худ Хамзат Чимаевро хуб омӯхтааст ва ӯро шикаст дода метавонад. ма фикр мекунам ки аз ҳама рақибоне ки бо Хамзат Чимаев ҷангида метавонанд ма бартарии зиёдтар дорам, чунки ма бо Чимаев тақрибан 5 ҳафта тамрин кардагиюм. Аввал дар Шветсия ва баъд дар Лас Вегас. Барои ҳамин ма каме аз малакаҳои ӯ бохабарам. Медонам ки ӯ дар вақти муҳориба чӣ кор кардан мехоҳад ва аз рақиб чӣ интизор мешавад, то ин ки бозии худро ба кор дарорад. ма фикр мекунам ки бартарии ман дар ана ҳамин аст. ма корҳои мекардагии ӯро меомӯхтам. Дар вақти тамринҳо корҳои мекардагии ӯро назорат мекардам. Албатта ма ба ӯ барои омодашавии муҳорибаҳо кӯмак мекардам, лекин ҳамчунин бо диққат назорат мекардам ки ӯ чӣ кор мекунад, гуфтааст Борральо. Хотиррасон мекунам ки Кайо Борральо рекорди 17-1 дорад ва дар рейтинги вазни миёна дар ҷои шашум қарор дорад. Чимаев бошад рекорди 14-0 дорад ва дар рейтинги вазни миёна дар ҷои сеюм қарор дорад. Диққат, 20% скидка дар ҳама дороҳои ширкати шифофармо то охири моҳи Рамазон ва ҳамчунин ҳиҷомаи тамоман бепул. Шумо метавонед ки аз ширкати шифофармо дороҳо барои хароб ва фарбешавӣ, барои дил, барои дарди мушакҳо, барои хунукзадагӣ, равғани тозаи сиёҳдонаро дастрас кунед ки ба ҳамаи дардҳо шифо мебахшад. Ҳамчунин ширкати шифофармо ҳиҷома доранд ки дар он ҷо фитобочка, массаҷ ва ҳиҷома бепул аст ва шумо метавонед ки рафта ҳиҷомаи бепул гиред. Барои ҳамин худи ҳозир ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг зада дороҳои дар кори худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали мо паҳлавон салом расонед. ҷангвари пешинаи UFC ва ҳозира аналитик Брендон Шауб гуфт ки айни замон дар UFC танҳо як ситора мондааст ки муҳорибаҳоро хуб фурӯхта метавонад. ҳозир UFC проблема дорад. ҳозир ситораи калони онҳо кист? Анкалаев чанд намоиши пулӣ фурӯхта метавонад? Дуто ва ин чиптаҳоро ҳам модараш ва амакаш мехаранд. Боз кист? Пантожа вазни 57 кг ба одамон тамоман шавқовар нест. Вазни 61 кг дар он ҷо ки чемпион аст? Мераб Двалишвили? Не, ӯ ситораи калон нест. Дар вазни миёна Дрюкус Дуплеси, ана ӯ имконият дорад ки ситора шавад. Ислам Махачев ҳозир ӯ ягона ситораи калони UFC аст. Переда дар фурӯши намоиши пули ҷангвари топ мемонад, аммо Махачев аз ҳама ситораи калон новобаста аз вазн аст. Ва боз медонед чӣ? Ӯ дар ҳақиқат ҷангвари дурахшон аст. ӯ ягона ҷангвари доғистоние ҳаст ки муҳорибаҳои дурахшон мегузаронад, гуфтааст Шауб. Дӯстон, шумо дар ин бора чӣ фикр доред? Ба фикри худи шумо айни замон ситораи калони UFC кист? Метавонед фикрҳои худро дар комментаре нависед. мо бошем мегузарем ба дигар хабар. рақиби пешинаи Мухаммад Наимов Натаниэль Вуд боз норозигии худро оиди натиҷаи муҳориба бо Наимов ва оиди реванш бо ӯ фикрҳояшро баён кард. биёед суханҳои ӯро гӯш мекунем. охирон мағлубияти ман дар Абудаби зидди Мухаммад Наимов шуда буд. баъди ин муҳориба ман танҳо як ҳиссиёт доштам, хашмгин будан, чунки ман худро фиреб карда ҳис мекардам. медонед, дарҳол баъди муҳориба ман намефаҳмидам ки чӣ гап шуда истодааст, то он вақте ки ман муҳорибаро тамошо накардам. вақте ки ман ин муҳорибаро тамошо кардам, ман дидам ки чанд маротиба ӯ ба ман зарбаҳои берун аз қоидаҳои ММА зад. ӯ маро аз шортҳоям қапид, ӯ сеткаи октагонро қапид. дар 10 сонияи охири муҳориба, вақте ки ман ӯро ба замин афтонида хаста кардам ва ба ӯ зарбазанӣ мекардам, ман фикр кардам ки ҳозир ӯро шикаст медиҳам. дар ҳамон лаҳза ӯ дастпӯшакҳои маро қапид ки ин чиз ба ман намегузошт ки ба ӯ зарба занам. ин чиз маро ғазабнок кард, чунки ман $60,000 аз даст додам ва ин пули калон аст. дар UFC ту пул барои муҳориба мегирӣ, боз пул барои ғалаба ва боз бонус агар ки баромади хуб нишон диҳӣ. ман ҳис карда истодам ки бой надодам ва маро фиреб карданд. доваро ғалабаро ба ӯ доданд. довар аз ӯ ягон бал кам накард ва ман апеллясия додам ки натиҷаи муҳорибаро тағйир диҳам, лекин онҳо ин чизро қабул накарданд. барои ҳамин акнун ман ғазаби худро истифода мебарам то ин ки боз ҳам ҷангвари зуртар шавам. агар ки реванши мо бо Муҳаммад Наимов баргузор гардад, ман ҳамаи корро тағйир медиҳам ва ба одамон нишон медиҳам ки барои чӣ ман аз ӯ дида ҷангвари зуртарам, гуфтааст Вуд. хотиррасон мекунам ки Муҳаммад Наимов дар муҳориба зидди Натаниэль Вуд бо қарори доваро пирӯз шуда буд ва ҳамон муҳориба барои Наимов муҳорибаи хеле вазнин шуд. баъди ҳамон муҳориба Наимов як ғалаба, як боқ ва як ғалаба кард. ана Вуд бошад як ғалаба ба даст овардааст ва акнун рӯзи 22 март ӯро муҳориба зидди Морган Шарриери интизор аст. дӯстон, шумо реванши онҳоро дидан мехостед ё не? метавонед фикрҳои худро нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.